кадр мерасад, китоб мерасад, мактаб мерасад. вазорати маорифи тоҷикистон таъид кард ки ба дунболи манъи ҷамъоварӣ маблағи таъмири макотиби шаҳри душанбе аз волидайни мактаббачаҳо дар дигар манотиқи кишвар низ ҷамъоварии ҳама гуна маблағ аз муҳассилинро манъ кардааст. Меъёр барои як мактаб 150 000 сомонӣ аст ки дар ҳамон маблағ барои таъмири муайяса низ пешбинӣ карда шудааст. дар дигар манотиқи ҷумҳурии тоҷикистон ҳам ин иқдом пешгирӣ карда шудааст, пешбинӣ шудааст ва дастур ҳам дода шудааст ки ягон хел маблағ ҷамъоварӣ мумкин нест ва ҳар он маблағ ки ҷамъоварӣ карда мешавад ин ғайриқонунӣ ва нодуруст аст. ин иқдоми вазорати маориф дар ҳоле эълон шуд ки ба гуфтаи волидон дар макотиби тоҷикистон ҳанӯз дар интиҳои соли хониш барои таъмири мактабҳои миёна аз онҳо пул ситонидаанд. дар мактабҳои шаҳри душанбе пас аз дастури шаҳрдорӣ ин пулҳо ба волидайн баргардонида шуд, вале бархе аз мактабҳои пойтахт ин масъулиятро аз души волидон бардошта ба души устодони мактабҳо гузоштаанд. ба редаксия мо занг задан як муаллимаи мактаби рақами 20 пойтахт ки имрӯз маблағҳоро ба ба мактабачаҳон баргардондем ва таъмири мактабҳо ба зиммаи худамон гуфтанд ва директор маҷбур сохтааст ки ҳамин мактабро аз отпускапулии худашон онҳо таъмир кунанд. сабаби иҷро нашудани чунин дастур дар мавриди хатми ҷамъоварии пул аз волидони мактаббачаҳо барои таъмиру дигар хароҷоти мактаб ниёзмандии буҷаи мактабҳо ва даромади ночизи устодон гуфта мешавад. қарор мебароранд маълумо 1-2 моҳ камтар эҳтиёт мешаванд, бо ҳамун маблағгузорӣ сар мекунанд, бо аз аввали моҳи хониш бо сар мекунанд, ҳамун фонди синфу фонди мактабро ҷамъ мекунанд. бо манзури камбуди ҷиддӣ дар буҷаи мактабҳо бархе волидон ҳатто розӣ ҳастанд ки барои пуштибонии муаллимон ва беҳтар шудани шароити таҳсили фарзандонашон ба мактаб кӯмак кунанд. ақаллан 50% ам бошад, бояд пули ҳамун таъмира тием. масалан агар пули таъмир 30 сомон бошад, бояд мо 15 сомон битием, барое ки ин ба фоидаи фарзандои худмон мешавад. хай ози шароит барои ҳама қинд аст, ози шароит нест, вале фарзанди мо дар он мактаб мехона ку. бояд мо камакак ҳамон муаллиморо дастгирӣ кунем мактаба, барое ки унҷо ҳам ранги хона аст. фарзанди мо 1 соли дига дар он мактаб мехона. соли ҷорӣ бо қарори вазорати маориф баргузории ҷашнҳои занги камолот ва хайрбоғча дар мактабҳои таҳсилоти миёна ва кӯдакистонҳо комилан мамнӯъ шуд. ҳатто дастур дода шуд ки тӯҳфапулӣ барои устозони хатмкунандаҳоро бозпас ба волидайни мактаббачаҳо баргардонанд. аммо ҳанӯз маълум нест ки ин дастур ва қарорҳо то кай мавриди иҷро боқӣ мемонанд, зеро теъдоде аз волидони сарватманд ҷонибдори кӯмаки молӣ ба мактаб ва устодони фарзандонашон ҳастанд.